ассалому алайкум муҳоҷирони азизи муҳтарам. рӯзи саиди ҷумъа ба ҳамаи мо шумо муборакбод бошад. 100 евро 10109 рубл ва $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико 9305 рубл. 100 евро дар ҷумҳурии Тоҷикистон 1189 сомонӣ ва $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Ёванҷон 1098 сомонӣ. як дона лайки бепула мезанем бачаёча. як дона 5000 рубл агар медоштум 585 сомонӣ мешуд. як дона 2000 рубл момаҷони мада агар равон кунен 234 сомонӣ. лайкора мезанем бачаёча. алиф бонк 1000 рубл 117 сомону 50 дирҳам. бонки эсхата ҳамчунон дар назар гирифта шудааст 117 сомонӣ. видеора падилитса кунен, як дона лайки бепула бигзорен. Имон International 117 сомону 50 дирҳам. Орион бонк 118 сомонӣ. як дона лайки бепула бигзор бачи оча, якта комментария ҳам бинавис. 1000 рубл дар бонки ҳумо 123 сомонӣ. амонат бонки имрӯзаи мо 1000 рубл 118 сомонӣ. душанбе сити 1000 рубл 118 сомонӣ. боқӣ дар амони Аллоҳи пок бимонед. худо нигаҳбони мо ва шумо.